донишҷӯи курси 1 ихтисоси кори бонкӣ, факултати молия ва иқтисоди Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон мебошам. Дар асоси нақшачарабиниҳои раёсат ба бахши кор бо занон ва духтарони Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон тӯли 2 сол аст, ки курси омӯзишии «Зан-Сарвар» фаъолият менамояд ва хушбахтона мо яке аз омӯзишгирандагони ин курс ҳастем. Ва ин имконияти хуб барои мо аст, ки Мактаби давлатдории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро омӯзиш дида, дар оянда ҳамчун як кадри фаъол барои ҷомеа ва давлати хеш хизмат намоем.